Ассалому алейкум дӯстони азизи ман, хушомаден ҳама каса ба канали ман. Барои лайку подписатсия, барои комментҳои хубе ки менависен ҳаматонда раҳмат дӯстони азизам. Аз ҳаматон миннатдорам. Хушҳолам ки канали ман интихоб кардаген дар омада тамошо мекунед. Айвал брису озон як дута пасудои нав гирифтагим ҳозир нишон метим туна. Анаи салатницая ай озон гирифтагим 960 рубл. Со скидкой гирифтагим. А так 1450 буд. Вай калониш 1,5 литрай, майдакиш 820 миллилитр. Нархи майдакиш 650, калониш 960 миамихел. Бани светильникчая гирифтам барои ҳами видеоҳомда, влогомда бисёр хели кухня торики бадай барои сёмка гирифтагим. Байни хели чи дуршлаки 30 та гирифтам. Комплект дарунушда 3 та дура. Вай светильника ай озон заказ кардам, наки ай хитой отправить кардан як моҳда омадак. Нархуш 950 рубл. 30 та боша, анами 3 та комплекта 700 рубл гирифтаги будам. Ай валбрис. Инуш хай тартовницаяй 2750 рубл гирифтам. Да корзинам истудаги буд, фақати 3500 буд. Ай 3500 арзон намештаг. Хами корзина да истудаги буд, ба яки скидкаштаг 2750 гирифтумша. Анамин буд хариди имрӯзаи ман. Барои ифтор кабоб тайёр кардем. Дадек 1/2 литр равғана рехта, баъд 1,5 кило гӯшта инам хел реза кардуму намак кадаги нест. И гӯшти свежияй ба вақти бирён шавиш камтарак намак мерезам. Шуштуму реза кардум андохтум. Бирён мекунем то сурхак шуданша. Инам хел вақти бирён шуданда сок мебрура, то ҳамин сокакош қоқ шудана бирён мекунем. Инам хел гӯшт сурхаки хушрӯ шудак, баъд 1 стакан оба мегирем мерезем дадек, ҳами хел бо то обуш қоқ шудана бирён мекунем. Инам хел гӯшт хуш роҳак бирён шуд, ҳамо оби андохтагия, ҳама як гӯшт кашидаи гирифтагия мулоимаки хушрӯ мешава. Ба иҷада 1 кило пиёз, 5 дона чи помидор, 4 та болгарский перец. Ҳамаша кубикчаям хереза кардуму андохтум. Баъди ини ови шӯя андохта шудан об намеандозем. Ҳами соки помидору пиёз худаш меброя. Намак меандозем. Агар гӯштатон намак кадаги боша, ха намакша камтарак меандозе. Неким ки бе намакак боша, хай туғрӣ мекунен да худатон. Зира, тамом кришкаша мепушем, ҳами хел мемонем. Ягон 40 минут меиста тайёр мешава. Газа паст мекунем, алови паст да пухта мешава. Иҷа ай мобайн 20 минут гузаштаги буд. Намаки авқута санҷидаги набудам, ай хотирум бромадай. Хай ба нигоҳ кардам, туғрӣ кардам, ҳамашаю бо кришкаша пушида мемонем, ҳами хел ним соати дига меиста. То чи кабобмон тайёр шудана, иҷада картошка бирён кардем. Баъд якта хоҳарак савол дадай ки апа ҳами вақтаки хонада ҳама рӯзадор боша, намаки авқута шумо чихе месанҷем? Кам намаки ёки шуриша чихе туғрӣ мекуне? Намаки авқута санҷидан ин рӯзаи одама намешкана, просто қурт намекунем, тамом. Ам хай намакша мебинию, сразу мерави даҳанта чайқа мекунӣ. Барои он ки вақт яки хай хӯрока тайёр мекунӣ бе намак мебиёя, ён ки шур мебиёя. Безе байда хами насанҷида намешава. Худоҷонак худаш бахша агар ки нодуруст боша. Иҷада дастархон соз кардем барои ифтор. Ай бозор шаварм продукта овараги будам, ба амхе пахлаваям гирифтен омаден. Да тартовница пахлавая хуш роҳа кардам мондам. Ана иҷа хӯрокмонам тайёр шуд.
ина бинен, инам хе сокдураки хушрӯ мешава. И ҳамаш соки хичай, соки помидору пиёз биромадагиай, об андохтагӣ несту. инам хел кабобмон тайёр шуд. Тарелкода гирифтам, ҳозир ифтор мекунем. Баъд иҷа тарелкада якум картошкаи бирён кадагия мондагиум, баъд айболош кабоба рехтагиум. Беҳад бамаза мешава. Шумоям тайёр кунен. Ба ҳамин тарзи тайёр кадагии ман маъқул мешаватуна. Якчанда хоҳарако дар телеграм, дар ватсапам навистиянд ки апаҷон ай канали шумо бисёр кору пухтупазое ёд гирифтагӣ. Ҳамин миннатдорӣ кадестанда раҳмат гуфтан. Шумоҳандаям раҳмат хоҳарҷонои ма, қадр кардаге тамошо мекунен. Хушҳолам ки ҳамин канали ма барои шумоҳон як фоидаоварай. Аз ҳаматон миннатдорам. Шумоҳонам беҳтарин инсоноен ки ҳамин гапҳоя дар рӯи ма гуфтаистен. Ҳамаям и гапа гап намезана. инам хел шиштем ҳама каса ифтор кадаем. Худоҷон рӯзаи намозӣ ҳамамона ба даргоҳаш қабул куна, гуноҳамона бахша. рӯзомона кушодаем, шкамомона сер кадаем. Баъд 2 соат баъдаш худам да кофе кадам, пахлава гирифтам. ҳозир мешинам мехӯрам. дӯстони азизи ман, иҷада ширкати Атомия барои шумо тавсия додаистам. Яке аз беҳтарин ширкатҳо дар ҷаҳон якумҷо меиста. маҳсулоташ беҳтаринай. дар ин ширкат дору, витамин, косметика, хӯрока, витаминҳое ҳастае ки ҳами организми одама айдурун лечения мекуна, кишечника тоза мекуна, баъд кремҳои дорае ки рӯя ёш мекуна. хулоса тамоми маҳсулоташ беҳтаринай. кадомитон кор карданӣ бошен ё ки ягон маҳсулоти ҳамин фирмаи харидорӣ карданӣ бошен, инами номеро да нависен. И хоҳарак наставницаи ма мешава. мо якҷоя кор мекунем. ҳамроҳи мо кадоми кор кардан хоҳад, инами номеро да нависен. номерошон дар рӯи экранам истодагӣ бу дар якум комментариям нависта мемонам. хоҳишмандум, марҳамат. иҷа хонаи додарум омадагем. Додарум ифтор кадай, хонааш файрод кадаг мона. Барои подписчикои навам камтарак маълумот метиҳам. Ма 2 та хоҳар дорам, 1 та додар. Додарум 90, ма 89, додарум 90, ба 1 та дигар хоҳарам 93, бо 1 таш 95. 4 касем да очаҷонам, дадаҷонам, 4 та фарзандем. 3 та духтар, 1 та бача. ҳозир ами Москвада 1 та додар май тамом. хоҳарам да Тоҷикистонан. баъд зани додарам духтари холаам мешава. Да ҳамин влог 3 рӯзи рамазония видео када монтаж када мондагиам. аввали наворда кабоб тайёр кадагӣ будам, вай 8-ум рӯзи рамазон буд. ана ин 9-ум рӯзи рамазонаи хонаи додарам омадагием. ҳозир бо дальши 3-ум рӯзша навор кадагим нишон метиҳам тона. ана иҷада бошад 10-ум рӯзи рамазонай дастархонсоз карсудем. фруктовый чай тайёр кардам. Дар каналам тарзи тайёр карданаш бисёрай, барои ҳамин нишон надодам. свежий салат тайёр кардам, зеленаш бисёрак. байни синабона шарибону тайёр кадай. духтараки маям як-яки пухтупаз мекуна. иҷада камтарак меваги майда кардам. ин маҳия дар духовка пухтагиём фольгада печонда. барои шаварм тайёр кардам. пешушда зверобояю, баъд айтёрка турб гузарондагиём. инуш боша мастова. И мастоваи духтаракам тайёр кадай, хай камтарак обуш қоқштагай бо навор кардам.
инам хеле косода бардоштум, шиштем ифтор кадем. Худоҷон рӯзаи намози ҳамамона ба даргоҳаш қабул кна, гуноҳамона бахша. апаҷонои хоҳарҷонои ман, дӯстони азизи ман, дар телеграм канал кушодагиём. Телеграм канал ман беҳтаринай 1450 та подписчик шудагием. Ҳама ай ҳами ютуб рафтагай. Кадоме ки дар канали ман нав подписатсия мекуна, надонен агар силкаша дар якум комментария мемону, марҳамат дароен. Канали нав зай пухтупаз, сурат, видео, рецепт ҳамаи чӣ партофта мешавад. хоҳишмандон марҳамат дароен. иҷада стоматология омадагиём. Якта дандонма камтараги хеле я паракуш шикастагӣ буд. ва зай пискадом омадам. Аввал пурсидам, иҷа ҳама тоҷикоян. Гуфтум агар ки масалан дандонма пломба кунен, рӯзаи ма мешкана ки? Гуфтан агар ки укол када кунем мешкана, бе укол агар ки пломбая монем намешкана. Гуфтум майли бе укол кунен, хай рӯзам нашкана. Гуфтум омадем, хай пломбая мондак, неким дард намекард вообще, просто я паракуш шикастагӣ буд, тамом. пломбая мондак, ина бромадем рафтаистем тарафи хона. дар ҳамиҷа навора ба охир мерасонам. Хайр дӯстони азизи ман, аллоҳ нигаҳбони ҳамаи мову шумо бошад то навори оянда. худоҷон ҳамаи бехоноя соҳиби хона кна, ҳамаи бефарзандоя фарзандтия, ҳамаи бетавфиқоя тавфиқтия, беимоная имонтия. худоҷон кадоме ки дар зиндон бегуноҳ шитагай аз зиндон озод кунашона. худоҷон гуноҳамона бахша, рӯзаи намозе ки мехонай мегирем ба даргоҳаш қабул кна. хайр дӯстони азизам, лайк, подписаться, комментария фаромӯш накунед.